Шаҳриёр Даминов сокини 18-солаи Душанбе, ягона варзишгар аз Тоҷикистон, ки дар миёни 500 варзишгар аз 36 кишвари ҷаҳон Тоҷикистонро дар мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон оид ба қайиқронӣ дар байдарка ва каноэ дар шаҳри Лиссабони Португалия намояндагӣ кард. ӯ дар сабқати қайиқронии канои яккаса дар масофаи 1000 метр бо натиҷаи 4 дақиқаву 0,6 сония дар гурӯҳи Б мақоми аввалро ба даст овард. Terceiro para a pista 7, o japonês Shuhei Ozumi. Para todas as acabou por ser o Jorge Vasile, ele vai ali, parou de remar. در گروه اول جای چهارم را اشغال نمودم، بعداً با روخت به فینال ب روخت گرفتم و در فینال ب جای یکم را اشغال نمودم. در این مسابقه بیش از 56 دولت اشتراک داشتم و در بین ما 36 دولت اشتراک داشتم. натиҷаи нишондодаи Шаҳриёр Даминов дар мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон байни ҷавонон дар таърихи ин намуди олимпии варзиш дар замони истиқлолияти Тоҷикистон беҳтарин аст. ҳамзамон бо ин, Шаҳриёр бо ин натиҷа ҳаққи ширкат дар мусобиқаи қаҳрамонии қайиқронии ҷаҳон байни бузургсолонро ба даст овард, ки рӯзҳои 20-24 август дар шаҳри Милани, Италия баргузор мешавад. орзуи ягонаи ман ин аст ки парчами Тоҷикистонро баланд бардорам ва роҳхат ба бозиҳои олимпӣ гирем. аз ҳама муҳимтарин мусобиқае ки дар ин сол баргузор мегардад, мо ба ин бисёр тайёрии ҷиддӣ дида истодаем. 4 то 8 ноябри соли ҷорӣ, соли 2015 дар Ҷакартаи Индонезия баргузор мегардад, ки ин мусобиқаи охирини сол барои дарёфти роҳхат ба бозиҳои олимпии 2016 мо ба вуҷуд тайёрӣ дида истодаем. дар ин мусобиқаҳо мо ҷамъи умумӣ 16 варзишгарро тайёр карда истодаем, ки бо синну солҳои худ дар он мусобиқаҳо иштирок хоҳанд кард. Шаҳриёр Даминов соли гузашта дар мусобиқоти қаҳрамонии Осиё мақоми сеюм ва медали биринҷии ин мусобиқотро ба даст оварда буд. ӯ аз пайравони поягузори мактаби қайиқронии тоҷик Иброҳим Ҳасанов ва шогирдонаш бародарон Юрий ва Михаил Лабанов аст. бародарон Лабановҳо борҳо қаҳрамони ҷаҳон ва қаҳрамони бозиҳои олимпӣ дар канои дукаса шуда буданд. шароити қайиқҳои замонавии мо, шароити қайиқҳо хуб аст, ягон мушкилии танқисӣ надорем. варзишгарон бисёр варзишгарои болаёқатанд, аммо дар фасли зимистон мо камтар танқисӣ мекашем, ки тақрибан 3-3.5 моҳ мо аз об дурем ва аз машқҳое ки дар дохили об мешаванд қариб ки маҳрумем. агар ки сарпарастҳо бошанд, мо ҳамин вақтҳои худро мисли дигар варзишгарони кишварҳои дигар дар хориҷ, дар ҷойҳои гармтар, аслан ҷойи гармам аз кишвари мо дур рафтан шарт нест. маблағ бошад, шароит бошад, ки мо дар сарбанд машқҳои худро гузаронем, ки чӣ хеле ки варзишгарони номие ки номбар кардед ба мисли Иброҳим Ҳасанов, Юрий Лабанов бародарон, инҳо асоси машқҳои худро дар ҳамин сарбанд, шаҳри Сарбанд, дар ҳамун ГЕС, дар ҳамун ҷо мегузаронданд. мактаби қайиқронии Тоҷикистонро 3 соли ахир Бонки Миллии Тоҷикистон дар тавозуни худ гирифта ва тармиму таҷдид кардааст. бар изофаи навъҳои обии варзиш дар маркази варзишӣ толорҳои волейболу баскетбол, бадансозӣ ва вазнабардорӣ низ фаъол аст. аммо аз ҳама муҳим, Бонки Миллӣ ба мактаби варзишӣ 40 қайиқи мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалии сохти Лаҳистонро тақдир кардааст, ки имкони ҷалбу тамрини наврасону ҷавонон ба қайиқронӣ дар Тоҷикистонро ба маротиб афзоиш дод.